тоҷикистон аз лиҳози захираҳои обӣ дар минтақа мақоми аввал ва дар ҷаҳон мақоми ҳаштумро ишғол кардааст. бо пешниҳоди тоҷикистон созмони милали муттаҳид соли 2003-ро соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2015-ро 10-солаи байналмилалии амалиёт об барои ҳаёт ва соли 2013-ро соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об эълон намуд. пешниҳоди навбатии кишвари мо таҳти унвони об ба хотири рушди устувор барои солҳои 2015-2025 низ аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуд. имрӯз ташаббусҳои кишвари моро дар мавриди об давлатҳои муҳими олам тарафдорӣ мекунанд, зеро масъалаи об барои имрӯзу фардои ҷаҳон масъалаи ҳаётист. ҳамкорӣ дар соҳаи об асоси пойдории сулҳу субот, дӯстию рафоқат ва густариши ҳамкориҳо миёни кишварҳои ҷаҳон аст.